ҳавлии арзони фурӯшӣ бо таъмир бо нархи ҳамагӣ 650 000 сомонӣ мактаб, масҷид ва беморхона наздики хонада ҷойгир мебошанд. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. инҷо чораҳаи аманал мебошад. аз ин тараф 9 километр, аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри ваҳдат. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хоная 4 километр. аз ин тараф мо омадем. дар инҷо бунгоҳи тиббӣ, мактаб, аз ин тараф масҷид ва хонаи фурӯшимон мана ҳамин хона мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи роҳатӣ ҷойгир мебошад. ноҳияи рудакӣ аз аманал то хоная ҳамагӣ 4 километр. ҳавлӣ дар умум иборат аз 5 аз 10 3 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. сарҳади ҳавлиро нишон медиҳем дӯстони азиз. сарҳади ҳавлӣ сар мешавад аз мана ҳамин дарахти душоха. аз мана ҳамин дарахт рост мебояд то мана ҳамин кунҷа. ба дохили бино мешем. марҳамат дӯстони азиз, дохили хона чӣ хеле ки мебинед, хонаҳо бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин ҳастанд. монтажи барқ дар ин хона қоидави қонунӣ кардагӣ аст дӯстони азиз, ҳамаш дар сифати аъло. дута бочка яктоннагаи об аст дӯстони азиз ва дар наздикии ҳавлӣ чӣ хеле ки дар аввалин навор нишон додем, ҳама чизҳои дар корӣ қарор дорад. бунгоҳи тиббӣ, мактаб, масҷид, мағозаҳо, бо транспортам мушкилӣ нест. ва инҷо дӯстони азиз ошхона бе таъмир мебошад ва хона боз мансардам дорад дӯстони азиз. метавонед харидорӣ карда мансардшам таъмир кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.